Ҳамон акода гу пули қарзат яд, о пули кредити банка донан дар кор, шароитам медонӣ ки хуб нест. О, барои дӯстом иқи ғурғур накунед. Ғурғур не, шароитам медонӣ худа дохил, пул аз куҷо ба ман? Алло, ако. Ҳамон пулатон шуда бошад, ҳамон қарзро бармегардондед. Хеле хуб мешуд. Ако, шавҳари ман навкиса мебуд, ба шумо қарз намедод. Айни ҳол корҳояш он қадар хуб нест, барои ҳамин мепурсад. Хел баъди ду рӯз, ако, охир ман. Алло. Алло. Мардак, шояд ба ҳаҷ намеравед. Қарзи хоҳаратонро диҳед беҳтар аст охир. Ту ба ман гап ёд наде. Ман худам медонам чӣ кор карданам. Ҳамсояҳо, ҳамсифо ҳама ҳоҷӣ. Ман аз онҳо чӣ камӣ дорам? О, ба дигарон барои чӣ таассуб мекунед? Дав аз пекора шав. Дав. Ман худам нағз медонам. Салом, шумо аст? Акам куҷост? Боз барои қарз омадам. Гиред. Ин чӣ? Инҳоро фурӯхта қарзатонро гиред. Не. Акатон ба ҳаҷ рафтанд. Чӣ хел ба ҳаҷ? Инро монед истад. Майлаш, хайр. Ба ҳаҷ? Одами қарздор ҳам ба ҳаҷ мерафтааст. Мардак, ман тиллоҳомо метиҳам. Фурӯхта қарзатонро медиҳед. Э, не, лозим незанам. Иштаи кор шуд бало ба пасаш. Аз додарам қарз мегирам. Сиғ наша. Додар, камтар пул қарз додаист, ҳамон якду қарздорои моем ҳар рӯз хона омада истодааст. Аввай майда чӯдоша ба кор карда метиҳам. Ако, шумо бо кадом ақл ба ҳаҷ рафтед? Ҳоло бачаҳотон аз нон сер нашудааст. Худатон аз 20 кас қарздор. Гап аз рост ҳамин таассуб карда кори нодуруст кардам да. Хайр, майлаш, ягон илоҷ ча меёбем.